салом бинандагони хабар-тиҷиб, умедворам ҳаматан сеҳату саломат ҳастед. Президенти Русия Владимир Путин иловаҳо ба қонун дар бораи вазъи ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русияро имзо кард, ки тибқи он шахсони бешаҳрвандӣ метавонанд шаҳодатномаи муваққатӣ ба даст оранд, яъне удостоверение. ин ба шакли удостоверение ки ба монанди корҳои дохилӣ ҳамчун истифода мебаранд. ҳамин хел расмашро ҳоло мебинед. қонун тартиби гирифтани шаҳодатномаи муваққатӣ барои шахсони бешаҳрвандиро муқаррар мекунад, мувофиқи ёддошти шаҳри лоиҳаи қонун. ба ин категория шахсоне дохил мешаванд, ки бо қарори суд аз шаҳрвандии Русия маҳрум карда шуданд ва онҳое ки шиносномаи СССР-ро иваз накардаанд ва шаҳрвандии Русияро нагирифтанд. инчунин ҳуҷҷат ба шахсоне дода мешавад, ки бо қарори суд аз кишвар хориҷ карда намешаванд, зеро ҳеҷ як давлати дигар онҳоро қабул намекунад. қонуни қабулшуда тибқи ёддошти шаҳри ба беш аз 5000 нафар таъсир мерасонад. шаҳодатнома ба шахсони бешаҳрванд иҷозат медиҳад, ки қонунан дар қаламравии Русия бимонанд ва кор кунанд. инам як ба таври паспорт нест, вале шумо метавонед бо ин гӯем дастдорӣ ки Русия ба одамони мигрантҳое ки ҳастанд ин хел ки паспорт дариш накарданд ва ҳоло ин хел редка мешавад. ва шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед ва лайк монед. Подписаться кунед ба канал.